ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. Бозам қарор дорем дар 12-ум дарвозаи тарафи Чило бозор олами либосҳои мактабӣ бо нархи яглух ва чакана бо нархҳои оптовӣ, яъне дӯстони азиз меравем дохили мағоза. тамоми намуди либосҳои мактабӣ аст дӯстони азиз бо нархҳои шок бовар кунем. дӯстони азиз нигоҳ кунем мағозаи Апай Ҳуснуро омадагем. тамоми намуди либосҳои школни аз 30 сомон то 100 сомонай куртоошон ҳам камш монда. дӯстони азиз метавонем беен аз наздик дида харидорӣ кунем, метавонем заказ кунем, доставка низ дорам. дӯстони азиз мағозаи Апай Ҳуснуро омадагем. юбкои фасони подросткови яъне ай сиф чанд то сиф чанда 10-11. дӯстони азиз сифи 9 10-11 нав омадай борошон ира биден чихе хушру чанд яъне 60 сомон. ласо чанд яъне дӯстони азиз ласошам навинка барои духтаракҳои подросткови сифи 9 10-11. ёш ласо чанд яъне ласо 50 сомон буда. дӯстони азиз дар ҷа дусе намуд нархи аҳамиятием бо диққат хулоса 40 сомона 40 50 60 сомон. дӯстони азиз дар ин барномаи мо се намуд нарх шуд. 12-ум дарвоза тарафи Чило бозор магазин намехе даромада баробар дохили мағоза мешавем шумо ҷои Апай Ҳуснуро нашоди доставка метавонен дар WhatsApp-шон нависед. дӯстони азиз ана шоку мана шок боз як грандиозни аксияи дигар дар ҷои Апай Ҳуснуро. Апай Ҳуснуро юбко чанд ян 30 сомона ҳама амио 30 сомонай се расветка сери чомна симни чорни цвет. дӯстони азиз 30 сомон ай сиф 1 то сиф чандай ай 1 то 4 меша ай 1 то 4. дӯстони азиз нархи наво бомба бовар мекунен. ира бинен чихе хушрӯкан айнам ё ҳамаш 30 сомон даромадгоҳи 12 дан. дӯстони азиз ҷои Апай Ҳуснуро. дӯстони азиз медонед чи Апай Ҳуснуро бо нихели юбка овардай ҳоз ё беҳа тренд чидагиян ё чандиян гуфте иш 50 сомон иш чандай иш клёшай. дӯстони азиз ду се ранг дора расткушони нигоҳ кунед ха хушрӯкай иш чандай гуфте 50 сомон. ин авор 50 сомона шид. дӯстони азиз аз сифи 1 то сифи 7 8 9 дорам аз сифи 9 то 10 11 ра дорам. дӯстони азиз марҳамат метавонем беен аз наздик дида харидорӣ кунем, метавонем заказ кунем, доставка низ ҳамчунин дӯстони азиз доранд духтаракҳои хушрӯ. дӯстони азиз мағозаи дуюми Апай Ҳуснуро дар байни 11-ум 12-ум дарвоза тарафи Чило бозор якум қатор. ин тараф хати биён 11-ум дарвоза якум қатор, ин тараф хати биён 12-ум дарвоза якум қатор. Апай Ҳуснуро иёра гуфтен аксай калон сар додена 100 сомон тройка ай сифи 1 то сифи 3-4. дӯстони азиз се та чиз нигоҳ кунед. сарафанчик дорад, рубашка дорад ва брюкча дорад 100 сомон. ҳамаи ҳамин модело 100 сомонана. духтарои азиз нигоҳ кунед нархи наво ай грандиозни гузаштагӣ ай боло будагиҳо чанд боло 200 сомон қисми подросткови да инош 100 сомон. дӯстони азиз шок цена успед кунем бори гуанжу будай. дӯстони азиз качествои боршон созай мақсад гуанжу шута истифода мекардаги чиза ягон чи намешаванд. байни 11-ум 12-ум дарвоза якум қатор ҷои Апай Ҳуснуро. иём 100 сомон на немё ҳама 100 сомон так болой болом 100 сомонай и пара 100 сомон. дӯстони азиз и параш 200 сомон. дӯстони азиз биён аз наздик дида харидориам кунем, мешавад заказ ҳам кунем, доставка низ ҳамчунин доранд. дӯстони азиз марҳамат. дӯстони азиз дар ин ҷам бо дигар намуди юбкачора будай 30 сом 40 сом 50 сом ина ё 30 сомонан. дӯстони азиз нигоҳ кунед қа хушрӯчакан материалашон созай шута истифода мекунем. кӯдакҳои ҳозира я юбка харид намешавад маҷбуре ки дар 90 сомон се та юбка харен чанд қа пӯшанд. дӯстони азиз хулоса 30 сом 40 сом 50 сом ина ё ҳамаш сия инам сия иш сия анауш 50 сомон ай расветкаш ҳаст. подписчикои азиз марҳамат метавонен дар WhatsApp-шон даромада заказ кунен ё ин ки биёен аз наздик дида харидорӣ кунен. бозори Корвон тарафи Чило бозор байни 11-ум 12-ум дарвоза якум қатор. дӯстони азиз